Ҳамсояи мара қапидай падари Беҳрӯз. Гуфта ки Беҳрӯз хонаи Худованд рафта, ҳаҷи вай қабул намешавад. Мара мумкин 30% нафарҳои наздики ман бидонанд ки ман чӣ беморам. Ба гӯшамон расид ки гӯё зиндагии ҳам фарзандатон ва ҳам келинатон каме хуб нест, ноором аст. Ман дар Қурғонтепаам шавҳар накардам, носам нафурӯхтам. Гулдона гуфта буд ки бо мурури вақт ҳам сатр ба сар мекунад ва ҳам майда майда аз саҳна меравад. Ту наку, ту овозат безебай, овозат ранги харай, гумша. Худованд чизе додай ҳамоай. Ва телефонро дар рӯи мо хомӯш кардед. Садои ба фикрам борон буд, сел буд, чизе буд ки шумо дар ин нисфи шаб дар куҷо будед? Дӯстони азиз, агар барои шумо авиакасса дар кор аст, барои шумо авиакассаи арзона тавсия метиҳем, ки ин бародар нақш аз дигар авиакассо бениҳоят фарқ мекунад. Бародар бародари боваринокай. Марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, скидка мекунад. Номи Меҳробро гап занед, бародар бародари боваринокай. Дӯстони азиз, агар аҳамият дода бошед, муддати 2 соли ров намешавад ки мо ширкати Бахаро ба шумо тавсия метиҳем. Ширкати Баха 13 соли корӣ дорад ва дар тӯли фаъолияти худ бисёр муҳоҷирони азизро бурда аз сарҳад гузаронда документҳояшонро ба қавли тахт карда овардааст. Бо мошинҳои комфортни ва инчунин скидкаҳои бонуфуз ҳама вақт муҳоҷирон ба ӯ ҷалб мешаванд. Дӯстони азиз, агар хоҳед ки бемалол шуморо бурда аз сарҳад гузаронанд ва ҳуҷҷатҳоятонро сари вақт тайёр карда биёранд, пас бемушкилӣ шумо метавонед ба Баха муроҷиат намоед. Дуруд, тамошобини азиз! Дар ин моҳи мубораки Рамазон ба якояки шумо саломатии бардавом таманно дорем. Пеш аз ҳама Наврӯзи Хуҷастапай ба хонадони якояки шумо муборак бошад. Дар ин фасли баҳор, дар ин фасли Наврӯз мо хостем ки як навгонии тоза кати хотири шуморо шод созем. Азбаски барномаҳои мо хеле ҳам зиёд ҳастанд ва кам касон ҳамаи онро тамошо мекунанд, мо 2 рӯз пеш як барномаи 2 сол қабл ба навор гирифтаи худро ҳамроҳи Гулдонабону мавриди пахши тамошобинон карда будем ва бисёриҳо навишта буданд ки аз зиндагии имрӯзааш чаро напурсидед, нагуфтед. Ва шумо гумон накунед ки он навор навори чанд рӯз қаблӣ буд. Ва имрӯз тасмим гирифтем ки бо дархости анаму чанд нафаре ки хостанд ки Гулдона боз меҳмони мо шавад, аз навовариҳои имрӯзааш ба мо хабар расонад, мо хостем Гулдонаро меҳмон гардонем. Пеш аз ҳама, апаи азиз, хуш омадед. Саломат бошед. Наврӯз муборак бошад. Ба шумо низ Наврӯз муборак бошад. Иди Наврӯз, рӯзҳои баҳорӣ, рӯзҳои Рамазон ба ҳамаи шумо, ба ҳамаи тамошобинон канали Меҳробпуро муборак бошад. Тамошобинони азизи мо як савол медиҳанд. Мегӯянд ки ҳамин мавсими Рамазон мавсими тӯй нест, мавсими банкет нест, мавсими ба ягон зодрӯзу ба ягон маҳфил рафтан нест. Сарояндаҳо бепул мемонанд. Рост аст? Рост аст. Чи Худованд худаш метиҳад ризқа, ризқ аз ҷониби Худо аст, бе маҳфилам бо Худованд ҳастаки. Яъне ки Гулдона, шумо гуфтан мехоҳед ки захира доштед ё ки захираҳо ҳама барбод? Не, ҳар як инсон бояд барои марги мурда, барои хурсандӣ, барои зиндагии худаш дошта бошад. Надошта одам чӣ хел зиндагӣ мекунад? Ман Рамазонам ки боша, ҳар рӯз наврӯзиҳо, чорабиниҳо барома. Ин наҳози нав ай наврӯзӣ омадам, макияж ман нашуштам, боз наврӯзӣ меравам тарафи Ваҳдат. Яъне шумо айни ҳол ба анамон шаҳру ноҳияҳое ки Наврӯзро ҷашн гирифта истоданд даъватӣ ҳастед? Ҳар рӯз даъватием. Рамазон қарор наистодем, бекор нестем. Бо худтон медонед, камтар бо меҳмон рафтуомад дорам. Мо як хабари хуш шунидем. Хабари хуш он аст ки Гулдона дар моҳи мубораки Рамазон ҳам фарзандаш ва ҳам келинаш гӯё ва ҳам модарашро ба хонаи Худо равон кардааст. Ин овозаҳо асос доранд? Бале. Чӣ хел шуд? Чӣ хел сурат гирифт? Нақл мекунед? Сурат ма орзуҳои ма бисёр аз ҳар сол я навгонӣ мекунед? Зиёрат кунам кам аст. Ин қарзи ҳар як фарзанд аст ки модарашро хонаи Худованд рӯй кунад. Ман қарзи фарзандии худро адо кардам. Модар хурсанд шуданд. Фарзандатон чи? Беҳрӯзҷон ҳоли фикр мекунам талабаи мактаб буд ё ки синни соли ҷавон буд. Саросема нашуд? Хай равон кардам, бо камтар дар зиндагӣ тағйирот биёра, хубтар аст. Мард бача шавад. Омаданд? Омаданд. Гулдона, худатон мақсад надоред, ки ба зиёрат равед? Ҳастанд овозхонҳое, ки мақсад зиёрат карда омаданд. Мақсади ман ҳар рӯз аст рафтан. Худованд кае ки дар насибмон боша, ба мурури замон. Ози мардуми мо агар хонаи Худованд рафти омадӣ, бо сарояндагӣ кардӣ, мега ки чӣ бо сарояндагӣ кардӣ, хонаи Худо рафтӣ, бас накардӣ, мегӯям. Агар равом биём сарояндагӣ кунам, гап мешнавам, наравом, бо гап мешнавам. Хай, ба мурури замон, ами наздикиёда, иншолло, насиб мерам. 4 сол қабл дар барномаи шахсан худи ман Гулдона гуфта буд, ки бо мурури вақт ҳам сатр ба сар мекунад ва ҳам майда майда аз саҳна меравад, тарк мекунад, яъне. Аммо мардум гуфтаи ӯро ба қавли хато фаҳмиданд. Ҳамин гуна буд? То имрӯз ҳамин гап ҳаст? То имрӯз ҳаст. Мега ки э, кай мера, э, бас ку, бас ку. Ту бас карда будӣ чанд сол пеш, либосатро сӯзонда будӣ. Аммо Гулдона дар он ҷо гуфта буд, ки бо мурури вақт бас мекунам. Ба мурури замон. Дар зиндагӣ ноновари хона манам. Насиб, ягон рӯз мерам, иншолло, бо ягон кори дига пайдо мекунем. Дар хона, мақсад, агар ки ягон коғази ташноб тамом шавад ё ин ки газ тамом шавад, ҳама такя ба Гулдона мекунанд. Дигар ғайри шумо ягон нафар нест, ки даромади хонаро ба ӯҳда гирад. Ин ба шумо мушкилӣ намебиёрад? Хай, мушкилӣ меояд. Ҳамаи кор мушкилӣ дорад, тамоми кор мушкилӣ дорад. Ба гӯшамон расид, ки гӯё зиндагии ҳам фарзандатон ва ҳам келинатон каме хуб нест, ноором аст. Дуруст аст? Не, Худо ба шукрӣ. Кӣ гуфта шамол бара? Зиндагиашон чӣ гуна аст? Тарсондим, ҳама мехезим, мерам ай барнома. Хуб аст? Тарсон. Шукронаи Худо, Парвардигор да шукрона мекунем, ҳазорон ва беҳисоб шукрона мекунем, ки келинам як духтари мусалмон аст, як духтари намозхон аст, духтари пок аст. Ман ай келин намегум, вайра духтарам. Ман духтар надорам, якта Беҳрӯзҷон ай келинам қати дутта фарзанд дорам. Зиндагиш сад бор шукрона созай. Гулдона, шумо тасаввур кардед, ки рӯзе бибӣ мешавед ва анамо тифла, ки фарзанди худро рӯи даст гирифта, боз як хушбахтии дигар дар ҳаётатон меояд? Тасаввур кардед? Барои ман хушбахтӣ меояд, барои ман хушбахтӣ ин рӯзҳо. Ҳоли хай, насиб. Ҳар як инсон орзу умед дорад, ки бибӣ шава, келиндор шава, домоддор шава, тӯи фарзандоша бинам. Ман ай ин чизо фахр мекунам, бо ҳавас мекунам. Ин барои ман як чи, барои ман як хурсандиҳои дерина, боз интизори ман. Инҷа мардум мепурсанд, ки аку Беҳрӯзҷон ҳоҷӣ шуд, унвони номи ҳоҷигиро соҳиб шуд, боз блогериро идома медиҳад, дар наворҳо бо духтарҳо нақш мебозад. Модараш чӣ мегӯяд дар ин бора? Хай, иҷода гап занам, гап бисёр аст. Рамазон аст, як хел одам да нағз мефура, як хел одам да ганда мефура. Мегӯянд, ки панҷ панҷа баробар нест. Ҳози гапи мара 90% одам қабул намекунад, 10% одам қабул мекунад. Иҷода блогерӣ, санъаткорӣ, мақсад, ғайри дигаи коро фарқ надорад. Ӯ дар соҳаи мақомот кор мекунӣ, духтур ҳасти, чизе ҳасти, нестӣ, ӯ меҳнат аст, меҳнат аст. Мегӯянд, ки одам ай даҳани худаш тир мехӯрад. Даҳанша ки ҷамъ кард, раи ростита бира гарда. Вай блогерӣ ягон кори хатобӣ нест. Блогерӣ, хай, иам як риск, иам як чӣ мегӯянд, касб аст. Касб аст. Ана ҳамин хел ман дар зиндагӣ таҷриба кардам, ки ҳамин як луғма нона бояд ду тақсим карда бихӯрӣ. Фарқ надорад, кадом соата бошӣ: блогер ҳастӣ, санъаткор ҳастӣ, духтур ҳастӣ, мулло ҳастӣ, табиб ҳастӣ, фарқ надорад. Як луғма нона ду тақсим карда бихӯрӣ, ё ки ягон кас ятим аст, ё ки ягон кас бечорау бенаво аст. Бечора аст, бенаво аст. Худованд Ба ҳаму корут баракат меёвӣ, ба ҳаму мартаба мерасӣ. Худованд ҳам мега, ки ман шумода кадом соа набошад, и блогерӣ ягон кори чи нест. Мегӯм, ки даҳанта ки ҷамъ кардӣ, ай любой корут баракат меёвӣ. Бале, ман ба гуфтаҳои Гулдонабону 100% розиям, зеро шахсоне, ки дар роҳи санъат ҳастанд, дар кадом касбу коре ки нестанд, муваффақ ҳастанд, бо баракати Аллоҳ ҳастанд, аз уҳдаи меҳнати худ баромаданд ва Худованд ба онҳо баракат дод. Штукатурщик шавам. Не, ки ман ҳамаи кор мебурам. Ман кирпичам рехтам, фундаментам чиндам. Замоне ки овозхон набудед? Не, овозхон набудам. Девол бардоштам, лой буридам, додам, раствор мегӯянд, чӣ мегӯянд. Бо вуҷуди зан будан? Ба вуҷуди нами ман ҳеҷ вақт гузаштама фаромӯш намекунам. Ҳамаи кора кардам, ҳозирам кадестам дар хона. Дига кӣ мекунад беғарзи ман? Надидем, вай чӣ бурдестам, ангур бурдестам. То ки ангурро бурида истода будед. Ҳоло ҳам корҳои мардакӣ мекунед? Ҳамаи корҳоро мекунам. Бо точка, розеткои точкае ку вайро соз мекунам. Дига кида гардан каҷ мекунам? Ягон каса мегӯям, мега, ин ҳавзу меям, ин ҳавзу меям, 3 рӯз мегзара. Торикида мешинем, худам соз мекунам, ҳамаи корро худам мекунам. Бояд як марда, мегӯянд, 40 ҳунар камад. Ман пухту паз мекунам, авқот мекунам, бо корҳои инаи чӣ мекунам, мақсад, бо санъат ма давом медиҳам. Дига чӣ кор кунам? Барои як луқма нон бояд одам талош кардан дар кораи. Бистум дангасаӣ кардам, ягон кас намеги дар ма тихтих кана. Э, мана як панҷ дона нон, ина 2 литр равған, 2 кило картошка овардам, бихор. Дига талош мекунӣ. Як кас як рӯз ёрдам мекунад, 2 рӯз ёрдам мекунад, дига мега, ки худат вообще чӣ корае, мега. Бале, дуруст аст, Гулдона. Вақт замоне ки мо ба шумо занг задем дирӯз, шумо бо як садои хаставу бо як садои нигарониву тарсу ҳарос бо мо дар тамос шудед ва телефонро дар рӯи мо хомӯш кардед. Садои, ба фикрам, борон буд, сел буд, чизе буд, ки шумо дар ин нисфи шаб дар куҷо будед? Ма ай Душанбе Ёвон рафтеста будам, тарафи Кӯйбеш, Қирған қати рафтам. Ам хеле борон, сел буд. Ҳамин мошин ис мерава, ис мерава, рек, ҳамун санго дар қади рафт паридагӣ. Сел омадеста, ҳамо Хуросон сел омадеста то Ёвона. Ман ис қат рафтам, то Ёвона сел буд. Ҳам хеле тарсидам, шамол буд, мошина ис мекаша, ис мекаша, рек ҳамин. Шумо ба он вақт занг задем ва гуфтем, ки наметавонам гап зада. Гуфтам, ба як тарс, ба як ларза то онҷоро Худо, Худо гуфта, садақа карда, худохонаро расид. Гулдона, вақт замоне ки мо шуморо барнома мекунем, ҳатман комментариҳо менависанд, ки Гулдона дар Қурғантепа шавҳар карда буд бори аввал ва дар назди хонаашон нос мефурӯхт. Нос як чизи маъмулӣ аст, ки фикр мекунам, ки аксарияти ҷавонон мекашанд, ва ҳамин гуна рост ҳамин овозо? Ман дар Қурғонтепаам шавҳар накардам, носам нафурӯхтам. Ман хай, чӣ мегӯянд, дар пеши хона коммерческий мегуфтам он вақто, магазинчаи майда ки. Чӣ чиҳо буд дар он мағозаи шумо? Хайку. Жвачка, чупа-чуп, саминҷу? Семечка, айм лесба, носки, хаем хеле колбаса, ам хеле чизо. Майда як дуконча буд, мефурӯхтам, не ки ман нос нафурӯхтам. Маблағи соз ба даст меовардед ё ки не? Шукронаи Худо, аку маблағ омадан да меоя, ӯро баракат агар натия Худованд, ӯ маблағ меоя, бо гашта меравад. Ҳама как хурда как магазинам доштам, баракат доштам. Мегӯям, ку аввал ана як нафар 10 нафара мехӯронд, ҳозир 10 нафар як нафара хӯрондан наметавонад. Намедонам, баракат рафта, чизе ҳастае ки. Гулдона, мо ба шумо аҳамият додем, ки шумо як духтари ба ризқ ҳастед ва баракат ҳастед. Сабаби ин ҳама ризқу рӯзӣ ба даст овардан аз кадом характери хубатон? Маро падару модарам дуо додагия. Мегӯянд, ки падару модарта дуоша бигӣ, сер кун, баъд гирди ҳамсоята як сағирара, як бевара. Ман ба Худо бой нестам, ман худам як кор мекунам шаву рӯз. Ман як луқма нона пеш ай даҳанам гирифтан, фикри ягон ҳамсояма, хеш таборма мекунам ва як луқма нона даҳанам намегирам. И одамизод бояд дасти хайр дошта бошад, баъд дуои падару модар, баъд Худованд, Худованда беҳисоб шукрона мекунам. Ҳар саҳаре ки айҷо мехезам, мегӯям: «Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим, шукронаи Худо», беҳисоб шукрона мекунам. Ман хислати Гулдонаро медонам, ки ӯ дар роҳи худ рост аст. Мақсад, мисли дигар касон ба корҳои ғайр даст намезанад, беҳудаву баҳуда ба ҳар ҷо сар намехӯнду намеравад ва луқмаи дигаронро аз худ кардан намехоҳад. Ҳар чизе мекунад бо ҳамон меҳнати худ, агар ки дар ризқаш бошад, ҳамонро шукрона мекунад. Вале кам касон мисли хислати ӯ доранд. Ва чаро шуморо ҳам мисли дигарон баҳо медиҳанд? Мардуми мо, ҳамаша намегӯм, як хелешам хеле бекорам, бечоро кунковӣ карда, таҳтаи комментариҳои ҳар кас мегарда. Одами ба ақл, одами ба савод, одами ба фарҳанг дар ҷои ҳами я лайкам намемонад. Тамошоам кунад агар. Тамошоам кунад, я лайкам намемонад, ки ман на гапи ганда мегӯм, на гапи хуб мегӯм. Тамошо мекунам, маъқул нашава, мегзарам. Ӯ дар кор неста, ки худма диққат карда, майнаи сарма ҷин карда давое ту наку, ту овозат безебай, овозат ранги харай, гумша. Худованд чизе додай, ҳамоай. Ма ягон чӣ нестам, ки овозма бигирам, борик кунам, худма бигирам, хушрӯ кунам, ё ки солма бигирам, ақиб монам, ёш кунам. Доди Худованда ман шукрона мекунам беҳисоб. Безебам, хушрӯам, пирам, ёки умрам тез рафтесай, дер рафтесай, ман ҳамаша шукрона мекунам. И одамои мо ҳами эти тари шидӣ, эти келин гирифтӣ, эти хай. Бас кун. Бас кун, э ҳидоятат куна, Худованд тура ҳидоят куна, ки таҳтаи комментариҳо ҳар кас мегардӣ. Одами хондагӣ, одами басавод, ба фарҳанг ҳами комментария наменависа. Ман ҳами хел бекору бекорхуҷа. Ман як хеша ку мара аққуро мекунедата, як хеша сурат мегирам, мемонам, номи насабаш, номрои телефоншам дар ҷи мебирояд. Ҳамун одам рӯзе мешава, мара занг мезана: «Апай Гулдона, мо шуморо мухлисем, шуморо дӯст медорем». Тӯйш мебара ба ман рум намешава, ки ҳам одам ту мара қаққурато кардӣ, мара и овози итара, худи итара, э Худо ҳидоят куна, ита куна, меги война мара туй овард. Дар вақтҳои даркорӣ бо ҳатман дари шуморо мекӯбанд. Мегӯян, ки панҷ манзил баробар нест. Умуман, шумо ҳамин комментариёро хонда асабӣ мешавед ё ки аҳамият намедиҳед? Хай, чӣ хел аҳамият намедиҳӣ? Як хелишто аҳамият медиҳӣ, як хелишто асабӣ мешӣ. Баъд бо ҳамин комментариам нашава, бо зиқ мешавам, мегӯм, ки чи айбайн рафтам, чи не. Хай, бисёр кадоми комментариҳои хуб менависа, ӯ одам иншоалло бо хубира як кас дига мебинад. Кадоме як каса пас мезана, ғайбат мекунад, иншоалло ӯ ӯрам як нафаре пайдо мешавад, ранги худаш, ӯра дилша мешиканонад. Таби моро хира мекунанд, таби моро мешикананд, иншоалло нафаре пайдо мешавад, ки ӯра табиша хира мекунад, ӯра табиша аз зиндагӣ дилмонда мекунад. Не ки ира то ҳамон рӯз ба сарш наояд, ира дард намекунад. Ҳама даҳанаш омадагира мега. Чиз чанд умр дорад, дар ҳами умрша дар ҳами комментария сарф мекунад, мегабайда чи амра сарф мекунад. Ман хеле мегабайди зиёдтӣ надорем, ки як каса танқид кунам, як каса таъриф кунам. Хай, кадоме ки санъаткор ай пешам бурад, мегӯм: «Ака ёки хоҳар ёки апа, ман шуморо дидам, бисёр хурсанд шудам, бисёр духтари зурӣ, духтар, хонуми зебоӣ, ёки ака, бисёр инсони хуби, хушрӯ сароидӣ». Ман ҳамин қара чӣ намекунам, комментария навистана. И одами бефарҳанги, бесаводи, одами пасттарини худша нишон медиҳад. Мо да фарқ надорам, мо мегирем, удалить чӣ мекунем, удалить накунем, места. Мо уже одат кардем, мо ин чиза одат кардем, шумо одат накунед. Яъне нафаре ки ҳақорат мекунад, вай дилу ботину бисоташ ҳамин гуна одат кардааст ва дар ҳамин оилае таваллуд шудааст, ки ҳама ҳақоратчӣ ҳастанд ва ҳамин чиз хислати ӯро зер кардааст ва ӯ хоҳу нохоҳ менависад. Ман фикр мекунам, ки ҳамин гуна одамҳо хайтер мешаванд. Гулдонабону, ман ин ҷоро дар пеши чашми тамошобин ошкоро мегӯям, ки шумо хафа нашавед. Назар ба сурудҳои шумо, клипҳои шумо, чаро суҳбатҳои шумо просмотр доранд? Гулдона дар ҳақиқат дар Ютуб аз замоне ки суҳбатҳояш пахш мешавад, хоҳу нохоҳ бибин, наздики миллиону ним миллиону 200 ҳазору 300 ҳазор меравад, аммо сурудҳояшро аҳамият дода бошед, кам аст. Худатон гуфта метавонед, ки сабаб дар чист? Сабаби ман ай аввал барномаҳои пешда гуфтам, ки ман санъаткор нестам. Ҳарчанд ки ман инсу санъата хондам, ман диплом дорам, ай риштаи санъат огоҳ ки ҳастам, ҳарчангам ман худма санъаткор намегирам, ман худма ҳаваскор мегирам. Ҳавасам буд бисёр, дар зиндагӣ азоб кашидам, ранҷ кашидам, меҳнат кардам. Худованд як ханда кард дар рӯи ман, ман ҳамин санъаткор шудам. Лекин то ҳол ман худма санъаткор намегирам, ҳаваскор мегирам. Ман ягон гапи паноҳ ё ки ягон гапи дурӯя, дурӯғ гуфтан надорам. Ҳамин чизе ҳасте дар зиндагӣ, манро ошкоро намегӯям. Мардум ба ин хислати ман қабул кардааст. Санъат ман не, рафтор ма қабул кардааст. Мухлисотонро дӯст медоред? Мухлисон ма бениҳоят дӯст медорам. Кадоме ки комментарий хуб менависа, хай баъдам нависа, ман дӯст медорам, барое ки маро пайравӣ мекунанд. Душманомам дӯст медорам, маро бисёр тамошо мекунанд, пайравӣ мекунанд. Ман якум душманома дӯст медорам. Ҳоло ҳам ба тӯи мухлисони асиле, ки дар ҳақиқат шуморо дӯст медоранд, рафта бепул хизмат мекунед? Бале, чӣ ба мебинам, шароитша мебинам, бепул хизмат карда омадам. Худованд баракат ма дода. Бепул ки хизмат намекардам, мумкин ҳолиам дар ҳамун поён будам. Шукронаи Худо. Гулдона, зиндагии кулли сарояндаҳо барои тамошобино интересно. Ба қавле, онҳо мехоҳанд ҳама чиро дар бораи сароянда донанд. Шумо то ҷое гуфтед, ки Беҳрӯзҷон бепадар ба воя расид, худам ҳам падар будам, ҳам модар будам. Имрӯз ки вай ҳоҷибобо шуд, хонадор шуд, бачаи калон шуд, имрӯз фарду фарзанддор мешавад, ҳоло ҳам аз падараш дарак нест, рафтуомад надорад? Падараш чӣ суроғ мекунад? И 4 моҳа буд, 4 моҳа буд, дар батнам ҷавоб надода буд. Ба дунё омад, 4 моҳа шуд, бо пайдо шид, бо дуюмбора ҷавоб надод. Ӯ аллакай падариам надорад. Не ки ҳами ҳамсояи мара қапидай падари Беҳрӯз, гуфта ки Беҳрӯз хонаи Худованд рафта, ҳаҷи вай қабул намешавад, ӯ куҷо ҳаҷ меравад? Бо мара байн дуровардай, мара танқид кардай. Ҳамсояда гуфта ки ҳаҷи вай қабул намекунад, ӯ тара, ӯ тара, и тара гуфтай. Ман фарзандма таъриф намекунам. Фарзанди ҳоли ман ноболиғай. Ман камтар ки маззам нестай, оли дига барномаода мегӯм. Ман бисёр механдам, оли мардум намега: «Гулдона иқа механда, ягон ғам надорад». И дили ман ягон сирфа нестай, ки ҳуй кунӣ: иниш риштаи сирх, иниш риштаи сиёҳ, иниш риштаи сафед, иниш кабуд. Ман оли дига барномаода мегӯм ба мурури замон. Ман камтар маззам набуд, бачаи ман ҳоли ноболиғай. Ман хай хоҳиш кардам, бачаи ман ба ҳавас зан додам, ки маззам нестай. Бачаи ман зан додам, бачаи ман ҳоли ба гуноҳам нашидай. Одамо чӣ коро, чӣ коро мекунанд. Одам чӣ коре кардӣ, накардӣ, тоба кардӣ, Худованд гуноҳи одам инсонро мебахшад. Худованд бахшанда. Мардуми мо бахшанда нест, дилиш тангай, талхаш мекафа. Як кас пешравӣ кунад, бояд ҳамонро бағалтона, бояд ҳамонро бахилӣ кунад. Худованд бахил нестай. Худованд гуноҳа мекунӣ, ай Худованд бахшиш мепурсӣ, Худованд мебахшад. Гулдона, шумо нав гуфтед, ки ҳастанд чизҳое, ки ман дар оянда метавонам нақл кунам. Яъне ки шумо ягон беморӣ доред, ягон касали вазнин ҳастед, ки ин қадар моро ғамгин кардед? Мегӯянд, ки бойгарии инсон саломатия. Мара мумкин 30% нафарҳои наздики ман будонанд, ки ман чӣ беморам. Гулдона, бор ором шавед, ором шавед. Тамошобинони азиз, ман ба хотири ҳамин фарзандам фарзанд ба ҳамин хотири фарзанд ман хонадор кардам, ки имрӯз ҳастам, фардо нест. Мардум мара ҳар гап мегӯяд, та мегӯяд. Ман бемор ҳастам. Биёед, тамошобинони азиз, Гулдонро аз ин ғамгинтар намесозем. Моҳи Рамазон аст, Наврӯзи хуҷаста, ҳама механданд, ҳама шодӣ доранд. Наход мо дар барнома нишаста гиря кунем. Биёед, Гулдонаҷон, ба шумо сабр мехоҳем, шифои комил талаб мекунем аз Худованд. Як мӯъҷизае шавад, ҳамин дарде ки дар ботини шумо аст парешон шавад. Ин буд, тамошобинони азиз, барномаи мо нав ба нав бо чеҳраи ҳунар унвон дошт ва меҳмони мо буданд Гулдонаи азиз. Мо дар барномаҳои минбаъда ҳатман сари ин мавзӯъ бармегардем ва дар ин бора Гулдона ошкоро ҳарф хоҳанд зад. Тансиҳат, хотирҷамъ бошед, Наврӯзатон муборак. Саломат бошед, Наврӯзи ҳамаи шумо муборак бошад ва хонадони ҳар як шумо фақат саломатӣ, сарбаландӣ, ризқи зиёд орзумандам. Ханда айлабони шумо дур нагардам. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Наврӯзатон муборак бошад, Рамазон барои ҳамаи шумо муборак бошад.